ҳамада салом алейкум дӯсто, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ма, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Мувофиқи графикаи канал, имрӯза видео аз рубрикаи ва агар ки шумо дар муҳоҷират бошед, метавонед ки студентский билет оформид кунед бо рақамҳои болои экранатон. Бале ки студентский билетҳои ин бародаро дар баъза пробиват мешава ҳангоми тафтиш кардан ва ҳамчунин шумо худтон метавонед ки пурсен дигар саволотона аз худтон. Мисол саволо ба монанди ки агар қабидан ту дар киҷо мехонӣ, чӣ кор мекунӣ, инура чӣ хел ҷавоб дан дар кора, баъдан ки документ кардем чӣ хел мешава. Яъне ки занг бизанен, ҳамаро подробно пурсен. Вақте ки мебинен ки мувофиқи талаботи шумо ҳаст, мекунен, набоша ҳеҷ чиз. Рақамҳо дар болои экран. Ва ҳодисае ки мо дар бораш гап мезанем, ҳодисаи нав нест, чанд рӯз шудагӣ кора ва тақрибан ҳамаи шумо мумкин ки бидонен. Яъне ки дар бораи Павел Дуров, шахсе ки телеграма сохтагиай ва корои ма хеле ҳам зиёда. Вақтҳои охир чиҳеле ки шумо худтон медонен, чанд та рубрикаҳоро пропустит кардем. Дар бораи оне ки Павел Дуров мақсад маҳкам кардан ё ки гунаҳгорш кардан, ҳама медонад, тамом дигар чӣ гап зан дар кор дар иҷа ҳаст нест. Дар иҷа ҳастай бисёр чизҳое ки албатта ки дар дуруни блогерои мо хеле гапа хеле новостиёро намеган ва бисёр чизҳое ҳастае ки шумо ҳам мумкинае ки надонед. Ва ҳамчунин иҷрои дархости бародарое ки дар бораи Павел Дуров гуфтанд ки сухан кун. Хоб, гап мезанем, яъне ки официална барои чӣ гунаҳгор кардагианша ва гап мезанем ониша ки, яъне ки аналитика чӣ метавонад сабаби асосӣ боша ва чӣ бояд кард, чӣ кор шидестай, чӣ кор рух додестай ва оё паникае ки ягон одамое ки дар телеграм чат доранд, группа доранд, ягон кори дигар доранд, паниковат кардани ҳамоно дар кора ё ин ки не. аз ҳамин хотир видеоро то охир тамошо кунем. Лайк монданро фаромӯш намекунем. Давом метем видеоро. Ва дӯсто, агар ки ба шумо фитобочка, ҳиҷома ва массаж дар кор боша, шумо метавонед ки бепули корҳоро анҷом битен бо ширкати Шифофармо. Ва ҳамчунин дорам бародаро дороҳои гиёҳӣ барои бисёр дардҳо. Лоғар шидан, например, мисли ма, ё ин ки фарбе шидан, мисли Рамзия. Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Хай мисли дар кор, хай качок шидан мақсад. Албатта ки тамрин кардан дар кора. Ва бемориҳои мардонаву занона дороҳои гиёҳӣ доранд. Шифофармо муроҷиат кунед. Хоб, оғоз мекунем акнун онеро ки официална, яъне ки Павел Дурова дар Франсия барои чӣ дастгир кардан. Коротка, чотка, ясна ва баъдан гап мезанем ки чӣ метавонад сабаб боша, чӣ интизор шидан дар кор аст аз ин. Вақте ки Павел Дуров ба ватани худаш мерава, ура дастгир мекунанд. Чхел да Франсия штигаи ку, бале ба ватани худаш не, яъне ки шаҳрвандии Франсияро дора. Вақте ки ба Франсия мерава, ура дастгир мекунанд. Албатта ки ба хотири он рафтагӣ набуд ки дастгириш кунанд. Шаҳрвандии ҳамон кишварро дора, рафта хай хонашо ки ягон кору бори дигашта бо ягон каси дига вохӯрданда, чунки рафтори наздикии хеле ҳам сахт дора бо Макрон. Ва ура гунаҳгор мекунанд ба 12 статьяе ки баъдан 6таш боқӣ мемона ки дар рӯи экранатон шумо мебинед. Пӯчагӣ карда агар гап занем, адмувани денег, пинҳон кардани роҳҳои даромад, ҳамин хел чизое ки мақсад додугирифти ғайриқонунии молиявида, ҳамчунин нигоҳ доштани порнография бо иштироки кӯдакон, ҳамкорӣ дар қаллобӣ, ҳамчунин ба криптовалюта, корҳои криптовалюта ва яъне ки аз ҳамада муҳимаш оне ҳастае ки рад кардагиай бо мақомот, бо давлати ҳамон Франсия ҳамкорӣ кунад. Якумаш гап мезанем дар бораи ана ҳамин корҳое ки ура гунаҳгор кардагиан. Ин корҳо дар дохили площадка гузаштагиай. Хобе, иша баъдтар гап мезанем. Айни замон чӣ кор шид? Айни замон Павел Дурова озод кардан, яъне ки 5 миллион евро залог дод ва дар озодиай. Ва баъзе источникҳо мегӯянд ки дар 2 ҳафта як бор ки бояд брава отмечат кунад худша дар отдел ва баъзеҳо мегӯянд ки дар як ҳафта 2 бор брава. Муҳим нестай. Карочи бисёр источникҳоро ма кофтам, ҳамин 2 маълумот гуногунай. Муҳим ин нест, муҳим оне ҳастае ки ҳоло дар сезон нест, 5 миллион евро дода баромадагиай, лекин ин маънои уро надорад ки тамоман озод шудагиай. Кор рафтестай ва ба ғайр аз оне ки кор рафтестай, бо кор душвортар шудестай ки дигар кишварҳо ҳам ба мисли Южный Корея, Германия ва дигарҳо ҳам мехоҳанд ки расследования баранд нисбати ҳамин корҳо. Яъне ки дигарҳо чӣ кор бояд кунанд? Чӣ хеле ки шумо медонед, Телеграм мировое, ҷаҳониай ва ҳар як кишвар дар дохили худаш мувофиқи талаботу законҳои худаш метавонад ки гунаҳгор кунад Телеграма бо ягон гуноҳи. Мисол мегирем гуноҳҳое ки номбар кардем дар болои экран. ин корҳо дар доираи Франсия буд. Мисол метавонад ки Германия бо ягон чизи дига буга. Хоб акнун фаҳмидем ки чӣ гуна проблемаи сари Павел Дуров ва дар ҳамин ҷо гуфтан дар кори ониша ки
оё ба истифода барандагони оддӣ ягон зарар дора надора вообще дар телеграм каналошон дар телеграм канал доран масалан бисёр одамо ё ки чат доран абшатса мекунанд дигараш безопасность ино чӣ гап мешава безеб шид хуб шид не наоборот бародаро безопасности одамои оддӣ ва ҳамчунин доштани телеграм дигар коро наоборот хубтар мешава бадтар не дар ин ҷо шумо мегӯед аҷоиб мешава чӣ хел мешава хеле кор дар ин ҷо қадар коро дара гуногор кардесанд дигараш бо безопасности одамои оддӣ бо ябора хубтар ба қувваттар мешава бехатари одамои оддӣ. Бале барои фаҳмидан акнун гап мезанем подробно. Корҳое ки ба ӯ Павел Дуров гуногор кардестанд ино баҳона яъне чӣ хел баҳона ва савол дар ин ҷо мешава ки баҳона барои чӣ? О падартон раҳмат ҳамина гап мезанем. Чӣ хеле ки гуфтам анализировать мекунем реальни ҳолата. Чӣ хеле ки дар ин ҷо гуфтаста ягон чизҳои мамнуъра додгирифти чизҳои мамнуъ хариду фурӯши ӯво ё ин ки доштани порнография ҳамчун кӯдакона ва дигараш. Бародаро барои чӣ ман мегӯям ино баҳона? Барои он хотире ки мисол мегирем дар YouTube ягон кас ягон видео мебарояд ягон чиз мебарояд ки мувофиқи ҳамун кишвар мамнуъ. Например мегирем дар Россия кадом намуд корҳо мамнуъе ки баромада дар интернет биган. Агар ки як одам биро як канал букушав ҳамун корҳои мамнуъра бига давлат чӣ кор мекунад? Савол дар шумо. YouTube создательша маҳкам мекунанд? Яъне ки YouTube аз Google создатели Google маҳкам мекунанд? Не албатта кира маҳкам мекунанд? Ҳамун одаме ки ҳамин кора бироварда. Акун савол дар шумо. Telegram аз YouTube чӣ фарқият дорад? Telegram ҳам канал. Дар Telegram мешава канал букушоӣ, дар YouTube мешава канал букушоӣ. Дар YouTube мешава прямой эфир бироӣ, дар Telegram мешава прямой эфир бироӣ. Фақат Telegram фарқаш дар ҷое ки чат дора. Ки чате ки гап мезани ҳамеша махфия. Яъне ки Павел Дуров ҳамеша гуфтагиай аз ҳамин хотир аз Россия гирехта рафтагӣ буд ки талаб карданша ки ключи шифрованиро битан. Ключи шифровани оне ҳастае ки агар ки Павел Дуров ключи шифрованиро бития метавонанд ки мисол перепискаҳои шуморо давлат бихона агар ки дар корш боша. Аз Павел Дуров ВКонтакте рам гирифтан айни замон. Шумо агар касе надонад ВКонтакте ам аз Павел Дуров буд. Ва ҳоло ВКонтакте ба мисли як ловушкаи силовикои Россия шидагиай. Яъне ки ключ шифровани ҳама чизошо гирифтагиай иш понятне дар ихтиёри ҳамоа. Барои ҳам хотир ягон чизои чӣ дар ВКонтакте накунед барои хондани перепискаи шумо як кори оддия метавонанд ки бихонанд. Ключ шифрованиро Павел Дуров албатта ки наметавонад на дар Россия на дар Франсия. Дар Россия дар ҳолати надоданашам проблема мешавад ки маҷбур мешавад ки ба Франсия баравад шаҳрвандии Франсияро дора ва дар уҷа ҳам чӣ хеле ки мебинед отказ предоставит по запросам яъне ки бо дар уҷа ҳам проблема мешавад. Ба хотири оне ки намета иҷозат барои дигаро. Барои чӣ хотир намета иҷозат? Ҳамин замон маълум мешавад ки тои қадар вақта бисёр одам мегуфтанд ки ҳей Павел Дуров молодец ай масалан намета ключи шифровани дигараш. Лекин гап дар ин ҷое ки навами гап биромад мувофиқи ҳамун архитектураи худи Telegram ключ шифрованиро ба дигаро додан номумкин ай. Намешава ин кор. Яъне ки худи Павел Дуров наметавонад ки сообщени шуморо бихона. Яъне ки ключ шифровани сгенерировать карда мешавад дар дохили чат. Чӣ хеле ки шумо медонед секретни чат дора метавонед ки шумо секретни чат мақсад бикушоед байни ду одам ҳам суҳбат мекунем. Ключи шифрованиш дар ҳамун замон сохта мешавад байни шумо. Ягон одами дигаро дида наметавонад. Ин номумкин аст. Яъне ки то чӣ андоза Telegram аз тарафи бехатарии худи шаҳрванд сахти бадай ва проблемаи государствам дар ҳамин ай ки шумо медонед государство чӣ хел чӣ дора як хоҳише ки мақсад бидорам як ҷора бихонам як дигар корш кунам. Мегзарем обратно бо ҳамун гуногор карданаш баъд далчи гапора мезанем ки причина асосӣ чӣ аст. Яъне ки гуногор кардан чӣ хеле ки гуфтем мисол мегирем вуҷуд доштани порнографияу дигар коро мегана ҳастае каналое ки мисол бидае ки дар Франсия каналҳо дар дохили Telegram ки порнография доштанд. Чӣ гуна метавонанд ки барои ин кор Павел Дуров гуногор кунанд ки ӯ нигоҳ накарда. Хай ҳо бояд ки модератсия дошта боша биқапа удалит шава дигар корош. Бародаро ҳамин қадар вақтое ки вуҷуд доштани порнографияро шумо аз куҷо медонед? Аз интернет. Правильно? Ва через кадом поиск агар ки мисол дилхочиро биковен через куҷо мековен? Через Google. Поисковой запроси основной Google ки баъдан сгенерировать мешавад дигар сайто меброя Google ҳамеро предоставит мекунад. Правильно? Барои чӣ хотир Google намешнонанд? Барои он хотире ки шахси гуногор ҳамун шахсе мешавад ки худ шахсан дар дохили сайт ягон чиз мепартояд. Не ин ки создатель. Барои оддӣ карда фаҳмондан нигоҳ кунед шумо бардоро. Шумо корт меброрен. Барои як кас брава карточка пуст куна, пиёз савзӣ реза куна, масалан ош бидоза, дигар коро куна. Ё ин ки корди говкушӣ меброрен.
бара ман гоҳ бикшанд. Я одам кори тира мегира мерава одам мекиша. Бояд тира суд кунад. Барои хотире ки ту корд меброрӣ. Неку ҳамон одамеро ки гирифта корда ба даст рафта киштагӣ. Яъне ки дар ин ҳолати Павел Дуров як хандоварӣ ки набояд ин корро ҳатто Франсия мекард, ки Франсия ҷое ки масъала ҳуқуқи шаҳрвандӣ ҳифз карда мешавад, набояд ӯ мекард. Лекин бале анамиҷашта ҷои асосиша гап мезанем ки мушкили асосӣ ин нест. Мушкили асосӣ ҳамкорӣ кардани худи Павел Дуров бо Путин бо Россия. Так, подожди, ҳоло мегӯем шумо ки бест. То ҳозир гуфтӣ ки ключ шифрованиро ба Россия надод, грех рафтак, мақсад грехта рафтак, гуфти рамзия. Грех рафтак, пас ҳоло бо мегӯ ки ҳамкорӣ ба иҷа. Бале ключ шифрованиро намета. Аз ҳамон аввалам то ҳозирам додагӣ нестай. Лекин чӣ гуна ҳамкорӣ мекунад бо Россия? Сайтое ки Россияда маъқул нестай, бо запроси Россия удалид мекунад. Мисол махсус Telegram каналҳо кушода мешавад дар Telegram ки я баъзеш ба фоидаи ҷангай, ба фоидаи Путинай, а баъзеш ба зарари ҷангай. Ҳаминчунин канал ҳоло ма биём дар рӯи экран шумода нишон метам, яке аз каналҳои популярне ки дар доираи ҷанг қарор доштак, лекин ба зарари ҷанг буд. Мисол агар одамо дар ӯ канал бошанд, ҷанг намераванд. Охи чӣ хеле ки ман мегӯм ҷанг нарен, лангули мебурад мега ҷанг бирен. Россияда барои Россия ман одами неудобнаем, ман мегӯм ҷанг нарен, а лангули мега ки ҷанг бирен. Тоҷикистон бо шумо гуфта, айноми Тоҷикистон гап задаист, айноми ҳама шаҳрвандои Тоҷикистон. Яъне ки ин одам барои Россия удобна, ин одам барои Россия красавчикай. Амма не, ман мегӯм нарен. Ҳамин гуна дар Telegram каналҳое ҳастанд ки против ҷанган, а каналҳое ҳастанд ки тарафдори ҷанган. Павел Дуров бо запроси Россия каналҳое ки тарафдори ҷанган мемонашон, а каналҳое ки зидди ҷанган удалид мекунад. Ин кор чӣ сабаб мешавад? Ин кор подозрение мешавад ки Telegram-и ки дар ҳама ҷо озодай, ҳатто порнография истодагиай, модератсияш порнографияро ҳатто намеқапа удалид кунаву, дар иҷа дар бораи ҷанг канала модератсияш қабид удалид кард, получается мешавад, ҳа? Не. И подозрение метавонад ки Павел Дуров худаш даст дошта боша. Бале модератсия ин чизе ҳастае ки мисол ҳама чиро успед намекунад. Хай ҳо успед накард, мисол порнография дидан дар неки успед кард, канал дар бораи ҷанга? Не, значит ки ҳамкорӣ доштай. Ва ҳамчунин пеш аз ҳамин кор омадан шумо медонед ки криптовалюта хати ҳам хеле ҳам сахт кор дора Павел Дуров. Як проекти криптовалютаи дигар ҳам дошта ки инвесторҳои хеле ҳам зиёд ҷамъ кардагӣ буд. Дар бораи гап занем, назанем, намедонам, дрози бад мешавад. В общем, инвесторҳои зиёди бад ҷамъ кардагӣ буд. Я 10% ҳам хеле зиёд бояд ки инвесторро бояд бития. Ва ҳамин корда успешни намешава, миоя ба Россия, пинҳонӣ ба Россия миоя. Вақте ки ба Россия миоя мерава, сумуш пайдо мешава, намедонам 100 миллион чум чанд қадарай. В общем, хосте нагар дар ин бора бо отдельный гап мезанем дар бораи ана ҳами проекташ. Ва ин метавона шаҳодат кунад аз оне ки Павел ҳамкорӣ дорад. Нигоҳ кунед ки сапоставид мо мекунем мо фактора. Павел Дуров проект дорад ки сум дар кор мешаваша, надошт. Миоя ба Россия, пинҳонӣ чанд бор миоя. Дар ҳамин вақте ки ҷанг рафтесай, чандин бор миоя. Вақте ки миоя ба Россия, аз Россия мерава, пул пайдо мешавад. Ва плюс каналҳое ки зидди ҷанган удалид мешавад. Фаҳмидед ки ин шаҳодат онеро мекунад ки Павел Дуров ягон сумаш додаянд, договорённост қати Кремл будае ки хай намотра мақсад бизнеса дастгирӣ мекунем, лекин ҳамун каналҳое ки ҳастае ку хай хоб ключ шифрованиро надоди дигар шамайла, лекин ҳамин каналҳое ки мебуроянд ки зидди ҷанган, мақсад одаморо чӣ мекунанд ки ҷанг нарен гуфта, ҳамин хел каналҳоро кам-кам тоза ку мақсад. Ва ҳамчунин будак дар иҷа боти умумни галасования мегуфтанд, як боти хеле ҳам зур буд, ваям удалид мешавад ки Павел Дуров кардагиай. Яъне ки сабаби асосии дастгир кардан ва гунаҳгор кардани Павел Дуров ана ҳамияе, ҳамкорӣ кардан бо Россия. Лекин агар ки официална ту бирои гапа бугӯй, ту ба мисли ки уже против Россия, зидди Россия кор кардаисти, метавонад ки кор мақсад глобалӣ шавад. аз ҳамин хотир худи шахсията ҷиқидестан, яъне ки худи Павел Дурова бояд барои кора кардан бояд ки ягон гуноҳ бояд биёвӣ ки причина аввал бояд биёвӣ, баъд дар асоси ӯ кор кунӣ. Ва ин ҳамин корро причина кардан ки причинаи асосиш он шидагие ки Франсия як чанд бор Павел Дурова запрос кардагие, яъне ки Телеграмда запрос кардагиянд ки ҳамин чизҳоро назорат кунен, ҳамин чизҳоро модерировать кунен ки чунин чизҳо ҳаст. Ҳамин талаботу ҳамин запросҳоро рад мекунад. Бале хай ин ҳам хатогии асосии Павел Дуров мешава. Агар ки запросҳоро мисол вақте ки запрос кардан ки ҳамин чизҳоро назорат кунен, назорат мекард, причина шидан наметавонист, бо ягон причинаи дига мекуфтан. Қонун ҳастае ки мисол аввал огоҳӣ мекунан,
ки баъдан ба дар инҷа бигӯем ки огоҳӣ мо кардем, не ки запрос кардем, ту запроса гӯш накардӣ. Барои чӣ хотири кор мешавад? Хай барои он хотире ки одам мисол Павел Дуров, бале хай чӣ хеле ки боша набоша, всё равно иша фактае ки и одам слишкоми бад мақсад самооценкаш ба дараҷаи баландае ки вай то иқа вақта хичи одами намедонам ким чӣ хел озоду ким чӣ хел чӣ ҳисоб мекард ки запроси як Франсия барои ким кадом сайт мақсад одамам хеб мешавад. Чӣ хеле ки шумо мебинед мисол дар ҳамин ҳаёти оддии мо ягон одаме ки кам тарак пулдор мешавад дига гарданаш ким куҷо меравад. Павел Дуров миллиардни бизнес дора, миллиардни проект дора. Миллиард албатта дар ҷебакш нест, но ҳамун проектча агар расинид кунед дар назар дорам. Хоб яъне ки дар хулоса чӣ кор кардан дар кораи чӣ гап мешавад? Якум, дар бораи истифодабарандагони Telegram ягон ташвиш нашавед. Ин кор дар шумо ягон хел минус надорад. Агар ки минус дошта боша ҳам то имрӯза, аз ин супас 100% минус надорад. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки сабаби чӣ хеле ки фаҳмидем, сабаби асосии Павел Дуров ҷиқидан оне ҳастае ки бо запроси Россия кор кардагӣ. Яъне ки аз ин супас чунин кор аллакай намешавад. Ин якум. Дуюм, бо Павел Дуров чӣ мешавад? Оя ӯ озод шид? Не, ин маънои озод шиданша надора ҳоло, барои он хотире ки 5 миллион евро қати падзалог баромадагиай ва кор рафтестай. Ва дигар кишварҳо ҳам мехоҳанд ки дар ин кор подключатся шаванд. Проекте ки Павел Дуров сохтагиай бо ҳамроҳии бародараш сохтагиан, ӯ худаш тоха не ва бародараш ҳам дар розыск қарор дорад. Ин маънои ӯро дорад ки худи шахсият метавонад ки мушкилиҳош бозам вазминтар шида рафтан бигирад ва сабаби ҳамаи чӣ мехоҳанд? Ман хиёл мекунам ки покиза қатъӣ дилхоҳамкорӣ бо Россия. Ман чунин фикр мекунам ки сабаби тамоми ҳама ин мушкилиҳо ана ҳамун следову ана ҳамун фактое ҳастае ки ба Россия рафт, баъди Россия рафтан пул пайдо шид ва сайтое ки барои Россия неудобниянд ӯ далит карда шуданд. Чӣ хеле ки медонем ки ин кишварҳое ки ин корро кардаистанд ва ин кишварҳое ки чӣ хеле гуфтам Олмонам аллакай мехоҳад ки расследованиеша бара нисбати Telegram ҷураи Россия нестай. Чӣ хеле ки шумо медонед. Лайк монданро фаромӯш накунед бародаро барои қадр кардани заҳмати мо ва фикротно дар комментария бинависен. Telegram канали мо ссилкаш дар болои экрани шумо. Албатта ки и ба мо ягон хел таъсир надора. Telegram ҳамаш рафтан мегирад. YouTube каналам будурем подписатсия кунен. ва дата видеои пешинаро тамошо карданша фаромӯш накунен. Telegram каналда бародаро ҳамеша бошен, чунки тасдиқ мекунад ки Telegram каналда буданаш хубай. рӯзҳои наздик ҳамин кор тасдиқ мешавад. бо шумо мебинед ки чӣ хел выгодное дар Telegram канал будан. Telegram канали мада. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.